салом дӯстон, барои дастрас намудани доруҳо аз сайти софсавдору истифода баред. Барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ё барои зиёд кардани вазни худ ё кам кардани вазни худ ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Агар дорӯи харидорӣ кардаи шумо фоида нарасонад, аз номи юристи ҷай муроҷиат кун, возвратш мекунанд. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Фурсатро аз даст маде. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷай, барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод ҳастем. мавзӯи имрӯзаи мо як каме суҳбат кардан дар бораи якчанд қонуни нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расида ва дар бораи нархи патент дар Федератсияи Россия барои муҳоҷирон дар соли 2021 бо диққат гӯш мекунем. ба иттилооти котиботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз якчанд қонуни нав аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расид. ҳамин тавр қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятӣ, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва андоз дар бораи маориф ва дар бораи аудити дохилӣ дар ташкилотҳои бахши давлатӣ имзо шуданд. Иловаҳо ба кодекси ҷиноятӣ ва ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ворид шуда барои пешгирӣ ва мубориза ба зидди ҷиноятҳо ва ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурие ки бо мақсади барангехтани кинаю адовати миллӣ, нажодӣ, маҳалгароӣ ва динӣ содир карда мешавад, равона шудааст. тамошобинони азиз, хотиррасон мекунем ки дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, дар кодекси андози ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби президент якчанд қонун ба имзо расид ва рӯзҳои наздик мо ин қонунҳоро аз худ карда мехонему баъдан боз ба шумо навор мекунем, қонунҳоро мефаҳмонем ки чӣ хел қонун ворид шид ва чӣ гуна тағйири иловаҳо пешниҳод карда шуд ба ҳамин кодексҳое ки мо номбар кардем. Акнун мегзарем ба қисми патент кардан дар соли 2021 дар Федератсияи Россия шаҳри Москва, чунки дар шаҳри Москва зиёде аз муҳоҷирони меҳнатӣ қарор доранд ва бисёртар аз ҷумҳурии Тоҷикистон, аз Узбекистон, Қирғизистон. Умуман мигрантҳо фикр мекунам ки дар Москва бисёртар қарор доранд ва оиди нарху навои патент дар соли 2021 танҳо дар шаҳри Москва чӣ қадар маблағ дар бар мегира, ҳозир ба шумо мефаҳмонам. ҳар нафароне ки дар шаҳри Москва қарор доштанд дар соли 2020 ва ба ӯвон маълум аст ки пули патент дар соли 2020 5341 рубла дар бар мегирифт ва хушбахтона дар соли 2021 низ ами пули патент 5341 рубл боқӣ мемонад. яъне ки ҳастанд баъзан вақтҳое ки аз соли нав қимат мешавад, тағйир иловаҳо дохил карда мешавад, вале аз сабаби паст шудани коэффициент мақсад даромади ҳамун қувваи кории Москва ҳамин нархи патент боло нарафт. мисол мегирем, агар дар соли 2020 чанд қадар Федератсияи Россия Москва даромаде ки дошт, дар соли 2021 ҳамура медонанд ки мисол зиёдтар даромад мебинанд, лекин аз ҳисоби донистан мақсад зиёд будани даромад бар зами ҳамӣ пули патента қимат намекунанд, чунки дар соли 2020 бисёре аз муҳоҷирони меҳнатӣ тарки Федератсияи Россия карданд, яъне ки корпартоӣ карданд ва қувваи корӣ дар Россия умуман дар ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия кам шид ва айни ҳол Россия эҳтиёҷ дорад ба ҳамун муҳоҷироне ки Россияро тарк карданд дар давраи бемориву ба ватанҳои худшон баргаштанд. ва ногуфта намонад ки мумкин рӯзҳои наздик роҳи ҳалли дохил кардани муҳоҷироро ба Россия биёванд ва пешниҳод кунанд ҳамун муҳоҷирои корӣ баргардонида шаванд. як бори дигар хотиррасон мекунем ки дар соли 2021 дар шаҳри Москва пули патент 5341 рубла дар бар мегирад, ба мисле ки дар соли 2020 буд. акнун бародарони азиз мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. пеш аз хондани комментарияҳо як чиро хотиррасон мекунам, ҳар касе ки дар Москва қарор дорад ва мехоҳад ки дандонҳои худша сафед кунад ё ки брекет монад дандоноша, роликеро ки мо рекламаш кардагем ҳамун рақамода занг бизанен, бародарои тоҷикан аксия кардагиянд. аксия дар бораи дандон сафедкунӣ ва дандонҳоро брекет мондан. айноми мо гап занем, бо бародаро скидка дорад.
шуруъ мекунем хондани комментарияҳоро. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай. Айном юристиҷаи муроҷиат кун, скидкат мекунад. Давлат Файзуллоев навистай: бародар, чӣ хел справка дар кор барои ба Россия рафтан? Агар гражданини Россия набошӣ, гражданини Россия набошӣ, агар бояд ти ягон основания барои рафтан дошта бошӣ. Мисол мегирем, основанияти справка гуфтестай, справка аз Россия дати дар корай, аз ягон беморхона барои ба маълумоти ана ҳамин коркунои аэропорт, яъне ширкати Somon Air расонидан ки дар ҳақиқат ба ягон беморӣ гирифтор ҳастӣ ва барои табобат ба Россия бояд бирай. Агар ки справка набоша, мутаассифона намешава рафта. Фозилова навистай: Сорбон, шумо як лицои мардуми тоҷикен. Шумо бояд гапҳои дағал назанед. Бандаҳои беимону бетарбия бисёранд. Ба шумо гапҳои ганда мезананд. Не ки шумо бо лаҳҷаи хуб фаҳмонда тиед. Шаъну шарафи тоҷиконро пас кардагиянд ба дашномҳои худшон. Албатта апа дуруст қайд кардем ва кӯшиш мекунем ки мо аввалан ба ҳамон гуна гапҳои қабеҳи шахсое ки менависанд аҳамият натиҳем ва нахонем дар видео. Кӯшиш мекунем ки ҳамин кирдора ба амал наёрем. Мо умуман ин кирдора ба амалам намёрем, намехонем комментарияҳоро, лекин баъзан вақтое ки бо воситаи дашном менависанд ки ҳамин чизата далел биёр, доказат кун айрӯи қонун. Ба ҳамун хотир баъд ман ҳамун комментарияро мехонам, бо айрӯи қонун ягон мисол меорам, мефаҳмонушам. Атак ҳар касе ки чизе мега ҳаволаи ӯ ба худо. Ҷамик Ахмедов нависай: кадом кор 4-5 ҳазорай ойлик дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Бисёр кор 4-5 ҳазорай. Мо худмон шахсан дидагӣ ҳастем ҳам хеле корора. Танҳо мане парай нафароне ки як мисоли оддӣ меорам бародаро, ҳамин фирма агар ки кор кунад дар ҳамунҷа, касе ки дар фирма кор кардагия дар ҳамин Душанбе дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамун шахсиятҳо медонанд ки кори фирма ҳамин қадар пула дар бар мегира. Минимални ойликшон ҳеч набошад 2500 сомон ай фирмара. Ай 2500 сомон болай то 5-6 ҳазор сомон ойлик мегиранд ва ойлики баланд дар бисёр ҷоҳо дида мешавад. Ба ҳамин хотир хеле гапҳои ноҷо пешхитон нисбати ойлики кам ё ки нисбати як чиз дига нанависед, чунки шумо худтонам низ тоҷикед. Одилҷон Шодиев нависад: салом алейкум ака, ҳамин одамои через Беларусия омадагӣ пешаи 20 мақсад и қарор набромада омадагиянд, ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд, патент кардагиянд. Дар ҳолате ки патент кардагиянд ва паспортшон агар печат дошта боша, ё ба ҷавобгарӣ кашида намешаванд. Шахсиятҳое ки через Беларусия мераванд, пинҳонӣ границаро мегзарану анаму паспортҳошон печат надора, дар ин вақт албатта ки нисбати ӯ шахсиятҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз мекунанд. Рустам Зокиров нависад: дурӯғ меган, ман шахсан 7472 сомонида омадам аз Кулоб, Дамадедова омадам. Просто и одамо ба посредникора метиҳанд, пула баъд ждат мекунанд, то кая бесавод мегарди. И гапи ҳар инсонам мегирен, прямой авиакаса брен. И дар бораи ҳамин қайд кардагӣ як чанд нафаро дар комментария гуфтанд билет 10,000 12,000 ва и ба ҳамин хотир гуфтае ки и гап дурӯғай, прямой хутон брен билет бихарен. И бародар 7472 сомон худаш билет харидай Кулоб ба аэропорти Москвара. Саша Иванов навистай: ӯ мардак маҷбурай 12000 билет бихара. Дар Тоҷикистон бояд дар ин момент коррупсия кор кунад. Касе қимат мефурӯша, билета қапанд, ҷазотиянд. Бародари азиз, коррупсия дар ҳолате ки кор мекунад, вақте аз ҷониби шаҳрвандон муроҷиат бошад. Мисол мегирем, агар ҳамин ту мебинӣ ки коргари ягон ширкат авиакаса аэропорт билета 15000 сомон фурӯхтестай, дар ҳолате ки билет 7000 сомона ё 8000 сомон муқаррар кардагиянд, ту амра мебинӣ ки 15000 фурӯхтестай ва ту дар ин ҳолат уҳдадорӣ ки ба ҳам коркунои коррупсия хабардор кунӣ, яъне муроҷиат кунӣ. Лекин мо шумо ба коррупсия муроҷиат намекунем, бо ҳам 15000 сомон харидорӣ мекунем билета. Бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад, дар комментария бинависен ё ки дар инстаграми ма обуна шида саволои худтонро равон кунед. Дар канали Юрист TJ ҳатман подписатсия кардана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. Видеоҳои нави моро интизор бошед.